риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бар зидди 4 блогери тоҷик бар асоси моддаи 144 кодекси ҷиноӣ, яъне ғайриқонунӣ паҳн кардани маълумот дар бораи ҳаёти шахсӣ, парвандаи ҷиноятӣ боз кард. Ин блогерон ба он муттаҳам мешаванд, ки дар саҳифаи Авлод медиа дар шабакаи иҷтимоии YouTube навори 20 дақиқагиеро дар бораи нархи хадамоти занони танфурӯш дар шаҳри Душанбе сабт ва нашр карданд. дар ин навор блогерон шабона ба сайри кӯчаҳои Душанбе баромада аз танфурӯшон нархи хадамоти онҳоро пурсон шуданд. дар наворҳо рӯи занон пӯшонида шудааст ва ҳуввияти онҳо мушаххас нест. дар ҳоле ки мақомот блогерони тоҷикро ба паҳн кардани ғайриқонунии маълумоти шахсӣ айбдор мекунанд, Рустам Гулов, блогнависи фаъоли тоҷик, мегӯяд боз кардани парванда нисбати ин ҷавонон нақзи озодии баён аст. беҳтар мешавад ки вазорати корҳои дохилӣ на бо он нафароне ки дар бораи мушкилот нақл кардан мубориза баранд ва даҳони халқро бо ин роҳашон пӯшондан хоҳанд, балки бо худи мушкилот сару кор гиранд. мушкилоти фоҳишагӣ дар Тоҷикистон хеле ки ин навори он 4 ҷавон нишон дод, мушкилоти доғ аст.